ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. ҳамон дӯстоне ки хеле вақт боз ба якдигар вонахӯрдем, надидем якдигарро, мо камнамо будем, зимистон буд. он наворое ки ба наздикиҳо мо баровардем, ин танҳо дар ҳамон вақте ки дар қисматҳои тобистона гирифтагӣ будем, ҳамон наворҳо буданд. ман акун рӯй ба баҳор худохоҳад як моҳи дигар, мана моҳи марта медарод, боз сезони кӯҳгардӣ сар мешавад, боз сезони наворҳое ки таби дили махсусан бародарои муҳоҷир сар мешавад, бо худохоҳад сар мекунем. барои чӣ кам намо будем, хеле сивето ғам дод. ҳамин тӯйҳое ки дар вақти сивет набудан мо навор гирифта ҷамъоварӣ карда будем, ҳамоноя тайёркунеш ин буд, ин шудаш, вақт рафт. анакун рӯй ба баҳор ки шуд, тӯйҳо сабук мешаванд. дӯстои азиз, мо азм кардем ки хай барои зиндагӣ кардан даромад лозим аст. ҳатман яке ман фикр мекунам аз фарзиятҳои худоям ба ҳисоб меравад ки даромад кардан дар кор, зиндагӣ пеш бурдан лозим аст бо роҳи ҳалолу бо роҳи поку бо роҳи олуда набудан. ба ҳамин мақсад ман ба хулосае омадам ки дар қисмати тобистона ки мо бекор будем, асосан ба камутум сохтмонҳои хонаи худ банд будаму дигар кӯҳгардиҳо, ба як хулосае омадам ки ягонта мошин гирам, мақсад зафира мехарам, ба кироякашӣ машғул мешам байни Панҷакенту Хуҷанд ё Панҷакенту Душанбе. худо хоҳад ки ҳамин ки мошине ки гирифтам ҳатман ҳуҷҷат мекунам, беҳуҷҷат ҳай кардан хуш надорам, дар масъалаи литсензия дар назар дорам, ҳатман ба кироякашӣ машғул мешам. ҳамин дар сезони тобистона, азизои дил, ҳамин аз Панҷакент Хуҷанд, аз Хуҷанд Панҷакент, аз Панҷакент Душанбе, аз Душанбе то ба Панҷакент, агар ягон хизматҳо баромада мемонад, ягон чиз овардан лозим мешавад, мошинҳотон дар раҳу рӯҳ таъмир талаб мешавад, мо барои хизмат тайёр ҳастем. ҳатман занг занетон. рақамҳои ман 92 774 82 74 аст. ҳатман занг занетон. ҳатман анами хизматҳои шумо аз таҳти дилу ҷон буд мекунем. чӣ гунае ки дар самти наворбардорӣ, дар самти дигар фаъолиятҳое ки кардем, бо мардум забон ёфтем, корашонро буд кардем, ба гуфти омма фаҳм карда гӯем нозу нузашонро бардоштем, ҳамун ба равиши об нигоҳ кардаву кор кардем. дар ҳамин самт ҳам худо хоҳад як бо муваффақиятона хизмати шумо ба ҷо овардаву розигии шумову дуои шуморо хоҳем гирифт. аз ҳамун таксистое ки дар ҳамин самт таҷрибаи калон доранд, клиентҳои зиёд доранд, мақсад хоҳиш ба кадом маъно? хоҳиши ин хел не ки як илоҷ кунеду илтимоси ин хел не, ризқ аст, парвардигор аст. мана мо ҳам ба ҳамин кор даст зада истодаем. ҳатман занг занед, клиентҳое ки аз худатон зиёдтарӣ аст пешниҳод кунед. мо дар хизмати мардум тайёр ҳастем. бародари азиз, аз кӯҳу кӯҳпора фаромӯш намекунем. ҳамун рӯзҳое ки холӣ мондем, ҳатман аз пайи наворҳои кӯҳгардӣ мешавем. ба хешу таборони худ, ба аҳли хонаводаҳои худ ки мефаҳмед ки ба Хуҷанд ё ба Душанбе ё аз Хуҷанд ба Панҷакент омаданӣ мешаванд, ҳатман рақамҳои мана тавсия диҳед. мана имрӯз мо азм кардем Хуҷанд мерем, бозори Хуҷанд чағ мезанем, агар вақт шуд бозори Душанбе ягон мошинчи нағз таби дилам гирифтан аст. ногуфта намонад ки чизи пинҳонӣ нест. ҳамин маблағи мошин пурра бовар кунед, умуман ҳамин хел аст. ягон мошини барои кироякашӣ нағз мегирам як бора, мақсад зафираҳои нав мегирам, шароити нағзаш кити мегирам ки азоб накашед. барои клиент умуман кор мекунем. худо хоҳад сахт камари ҳиммат мебандем. дар хизмати мардум як нақшаҳои хуб дорам, мақсад корашона ҳаракат мекунам ки буд кунам. худо хоҳад ин ваъда аст. ҳатман занг занед, пешниҳод кунед, клиентҳо бошанд, агар мо дар хизмат тайёр ҳастем. воқеъ сарбаланду хонаобод бошед бародари азиз. ман як ҷаҳон ташаккурҳо мехонам ки то ба имрӯз бо мо будед. умедвор ҳастам ки дӯстои ҳақиқӣ мешавем ва то ба охир бо мо ҳастед. илҳом исоев салом навистанд. ва алайкум барсалом бародари азиз. саша тоҷик салом акӯ, умед зинда бошед, саломату сарбаланд бошед. камрон бовоҳи барори кор, кӯҳҳоро фаромӯш накун. не худо хоҳад, кӯҳҳо бекӯҳҳо наметонам. ман ҳатман кӯҳҳо мебурам вақтои холигем.
دلوار دوستوف سلام علیکم برادر خوب هستید بیت خوجام برام یا پنجکن می اومدم تیکوکتی میگم کجا میره هیچ جا نمیگم میگم کجا میره من پنجکن میشینم می اومدم رفتیم خوجام کوزول لطیفوف و علیکم بر سلام عموما از این مردمی وادی زرافشان من خواهش داشتم ساکنان ناحیه پنجکن ناحیه عینی با تمام منطقه ها برای خدمت تیار هستیم شب نیمی شب روز نیمی روز آدمیزاد تنی گرم که هست جانی گرم که هست بیماری هست در راه موندن هست زنگ زنید خدا خواهد تا به حد امکان تا به حد اونه که خدا خواستگی است کارتون رو بود میکنیم خدا خواهد من گفتم گو شب نیم شب گفته ای گم نیست کی باشد زنگ زنید در راه میمونید بالینسا بردن در کار کجا باشد نباشد توی رفتن در کار این توی برای توی دورایی که از جانب خوجند یا از جانب دوشنبه کلی میبریتون حتما زنگ زنیتون خدا خواهد آدم میکشونیم من توجیکیش آدم میکشونیم کوهزاد نه کوهزاد نویسته دو کوهزاد لطیفوف نویسته بریم کوهزاد خوندم سخن کوتاه خلاصه گپ نمی برادری عزیز درباره ما بودن فراموش نکنیتون اگر نتونستیم خودمون بود کردن خدا خواهد با واسطه دیگر ماشین ها کارتون حتما بود خواهیم کرد پناتون به خدا برای کامیابی نصیبتون یک جهان تشکر رجب علی سلام که ها ای سر چشمه را در یاد نبرارید خدا خواهد نصیب برادر عزیز نصیب پناتون به خدا یک جهان تشکر امروز هم اگر بعد از عباد یگان کس خوجا میرفتگی باشد من مرحمت همراه صحبت کنم میریم خدا خواهد نوسی برس بید خدا خواهد فرق ندارد اگر 6 نفر یگان شهرهای رسیه هم باشد باور کنید میریم راه یاد گرفتیم از سرحدها گذشتن یاد گرفتیم رفتن و آمدن چه خیل میشد کجا خواب کردن در کار چیکار کردن در کار حالا من نواروش خدا خواهد نواره که با ماشین روسیه رفتیم میبرونم یار یکه خدا میگم خدا خواهد خدا همه کار به تنظیم میدروردگی این پروردگار است تمام شهرهای روسیه باشدن فرق ندارد اگر 6 نفر باشند میبریم رفتن گرید باقی تنصیحاتی خانوادگی نصیبتون پناهتون به خدا برادر عزیز